ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин навор то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Сардор UFC Дана Вайт оиди хоҳиши ҷангидани Ислам Махачев дар вазни миёна фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ислам ба вазни миёна баромадан мехоҳад? Ростӣ ман оиди ин чиз ягон хабар надорам. Гӯш кунед, агар ки ӯ ба вазни миёна баромадан хоҳад, мо дар ин бора маслиҳат карда метавонем. Аммо баромадани ӯ ба вазни миёна ин тамоман сатҳи дигар аст, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, чӣ гуне ки мебинед, Дана Вайт зид нест ки Ислам Махачев ба вазни ним миёна барояд ва бо ғолиби муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Шавқат Раҳмонов муҳориба гузаронад. Ва фикр мекунам ки ин имконияти беҳтарин аст барои Ислам, чунки ӯ орзуи худро амалӣ гардонида метавонад. Бале, ҳам Билол Муҳаммад ва ҳам Шавқат Раҳмонов бо Ислам шиносанд, лекин дӯстон, онҳо якдигарро намекушанд ку дуруст ин варзиш аст ва танҳо аз нигоҳи варзишӣ бе ягон пас задан дар актагон беҳтарини худро муайян мекунанд. Худи Махачев низ чанд рӯз пеш гуфта буд ки ин муҳорибаро интизор мешавад ва баъди муҳориба ба як фикри аниқ меоянд. Боз Ислам илова карда гуфт ки менеҷери ӯ ва Билол Муҳаммад Али Абдулазиз аст ки онҳо нишаста оиди ҳамаи кор маслиҳат карда метавонанд. Дӯстон, ба фикри шахсии шумо, агар ки Ислам Махачев ба вазни ним миёна барояд, ӯ зидди ғолиби муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Шавқат Раҳмонов шанс дорад ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошад мегузарем ба дигар хабар. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор гардид ва бояд гуфт ки ҳамаи иштирокчиёни ин турнир вазни даркориро карда тавонистанд. Муҳаммад Наимов дар тарозу 65 кг 990 грамм нишон дод. Рақиби ӯ Каан Офли бошад 65 кг 770 грамм нишон дод. Шара Буле дар тарозу 83 кг 910 грамм нишон дод. Рақиби ӯ Майкл Пейҷ бошад 84 кг 110 грамм нишон дод. Ана ҷуфти муҳорибаи асосии турнир Исраил Адесаня ва рақиби ӯ Насриддин Имамов бошад дар тарозу 83 кг 910 граммӣ нишон доданд. Ҳозир бошад дӯстон, биёед муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки турнир аллакай пагоҳ, яъне рӯзи 1 феврал баргузор мегардад ва аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ва дӯстон, мо дар навори навбатии худ мегӯем ки дар куҷо пахшу мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин дар YouTube канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. То наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.